салом дӯстони азиз, хушомадед. Ва алайкум ба салом, хушомади вкуснои дастубна. Марҳамат. Оз якҷоя оливия тайёр мекунем. Баха 55 тиҷа. Салом алейкум. Якум лайк. Раҳмат барои лайк. Марҳамат дӯстои азиз, куличотонро додум. Раҳмат барои лайк. Хушомадед дӯстони азиз. мо дар инҷо мехоҳем бо шумо имрӯз оливия ва як намуд торт тайёр кунем. ҳатман то охир бо мо бошед. Якҷоя тайёр мекунем. хайҳам оливияро метонад, лекин хостум ки якҷоя тайёр кунем. майлиш хоҳарҷон, кор дошта бошӣ, кор такада меги хай телефонат беста, ҳеҷ гап надора. Бо то хӯрда биё. Мефаҳмам, ман ду кӯдаки майда дорам. Дута калон, дута майда. Ва алайкум ба салом, хушомадӣ хоҳарҷон. Аслан шукронаи худо, мо соз, шумо нағзед, созед. Кӯдако соз, кулӯч додумта. Кулӯч додумта, бумон силката мешака. дӯстои азиз, хушомадед. Марҳамат, дӯстотона як файрё кунед. Инҷа суҳбати дӯстона ва тайёри хӯрок. аниқтараш салат. Салати оливия тайёр мекунем. Якҷоя. раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед дӯстои азиз. алайкум ба салом, хушомади шаҳри Тӯздодар. сози хуби пешравё чӣ хеле? барнома теҷе. Салом апашка. Ва алайкум ба салом, хушомади барнома теҷе. раҳмат барои лайк шаҳри Туз. раҳмат. бесто чақчақ мекунем. дар инҷа салат тайёр мекунем, мехӯрем. насиб боша. ҳар дафъа мери бо. шукронаи худо соз. Ва алайкум ба салом, хушомади дерка дикум вардак ҷон. ина гӯшта додим. ҳеҷ анҷо гуфтам эфир кунем кам кам. хати дӯсто чақчақ када тайёрӣ кунем. қабл лайкане ки дар вақти гушнагӣ эфир кардида. қапидум лайкао дар инҷа охир гуфтам дар айни гушнагӣ тайёр кунем, ба маззатар меша. пешравӣ шумо айрӯи 150, аймо айрӯи 200 ҳар рӯз мегрезанд. баъди конкурса пай хосият 80 одам гурехт. салати оливия кадестем хоҳарҷон. ай ҳамаро мегирам охе. раҳмат. ай ҳамаро мегирам охе кам кам. бо дафъи дига омадед бо додам мегирам куличора. хеле хуб, скоро 2000 бишавед. моро ҳама дастгирӣ кунед, охо мо 1000 бирасонем. я реклама накадим онада шаҳри Туз. я сообщество монохи мора. мебинам туёро, мебинам мемони туёра. медурам эфироти хо. лайк мемонам гӯш када местам ба
салом менависем, лайк. конкурс 1000 рубл. 1000 рубл буд, 300 одам омад, 320 омад, 80 гирехта ёзӣ ҳозир ашта. акол бо далши намедонам чандташ мегрехта боша. хай худо мегрехтагиш бигреза, меомадагиш биёя. воҳ, ягон кас чунин подписчикои ман надора. ман 200 000 дорам. 20 миллион мугу. ҳозир ина арзанда кадеста шаҳри Туз агар иштирок кунӣ, арзанда кадеста 1500 рубл неки. агар бухоҳӣ ҳамуҷа бинависам апаи арзандаи инстаграм шумондагиай, апаи Нилуфар. ҳамуҷа бо хостем иштирок кунем ҳозир. ваалайкум басалом, хуш омадӣ меҳри модар. биёй боло бигзар. лайкамон бо нагрез ранги ҳардафанги дохе. шукронаи худо соз, худу нағзи сози тинҷаи хитой. корако гаште майда майда ҳавои баҳории Тоҷикистонда. рост подписчикот 2000 шидеста бошад. Чӣ дар кора иштирок кардан? уқа пул метиҳам, уқа пул кор мекунӣ ё ки не? Ако мо подписчикамон ки камай, барои подписчик о просмотр намегира. ҳамаи апаи хосият иштирок кардем, просмотр нагирӣ, фақат подписчик омад тамом, тамошо намекунанд уқаваё. акои апаи арзанда, апаи Нилуфар мега ки бояд тамошоам бикунанд, ҳам просмотр бояд бигира, ҳам чи ҳам хали конкурс ташкил кардани. барои ҳамо гуфтам ҳам соат ҷамъ кунем, ҳам чӣ кунем подписчик. ваалайкум басалом, хуш омадӣ очаи Фотима. сози хуби кӯдако созан. раҳмат барои лайк. пешравиҳо чӣ хеле очаи Фотима? арзанда да просмотрам намеша, подписчикам намешава, намеша. майлаш бо тол бихо биё шаҳри Туз додар. барои чӣ намешава очаи Фотима? хай ҳама вақт ҳамон хел боша пешравиётон. барои чӣ бо мо ба умедем ки уҷо просмотр мешафта. таҷ муҳаммад муҳаббат влог. хуш омадӣ хоҳар. кулуш дододу марҳамат. ваалайкум басалом. сози хуби пешравиё соз. дамо апаи арзанда дода будӣ? ваалайкум басалом маматиҷаке. шукронаи аллоҳ мо созем, шумо нағзед созед, кӯдако хубанд. пешравиҳо чӣ хеле охе? ве дил махнӯ кардӣ. бо ма ҳамақа иштирок кардани бидун ки
додум тона кулучотона апай теҷеке. хуш омадед як бори дигар дӯстои азиз. иҷо мехоҳем салати оливия кунем. хай ҳама метона бо ку як ҷоя кунем уфтмо як ҷоя бо дигар ку пешравиё пасравӣ шуд. ҳо кай буд конкурс карда буд як бор 2009 кам накард тог надошт. хай ихтиёртон не я соз шидагист. аку намедонам ози аку гуфтеста ки ваъда додеста намедонам охе. хай куя бисанҷам охе. шумо чанд қад пешкадагӣ будед? ами ба наздикӣ ё ягон 2 сол пеш? ваалайкум басалом Сония Шералиевна 12 лайк. апаҷон раҳмат барои лайку хоҳарҷон. майлаш хуш омадед очаи Фотима. бо то бихӯред биёед салат тайёр шуд мехӯре. мо ҳам спонсор шиданем мама теҷеке. ина шавари ма иҷа буд дарав эконом да гузашт. ба қарибӣ чум намедонам. акӯи давқатӣ апаи ки якҷоя шидаги аку бо уҷо ягон аввали приз мириз мондагӣ буд одамода ё ки просто барои худаш буду. ман намедонам неки муҳаббат влог. ина апаи ки буд онагар очаи Фотима. ҳама каса хуш омадед. як бори дига ҳама каса хуш омадед. иҷа салат тайёр кардастем. ози баъди салат насиб боша як торт тайёр мекунем. дӯстои азиз моро ҳамроҳӣ кунед. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. манижа тоқат ки аввал соатота пур ки карочи накардам. акума гуфтаистам ки акум 1000 просмотр бигирем соат шестаон ҳуй меша. ҳамхелак фикр кардастам охе дигар думи подписчик ҷамъ кунӣ нашам. подписчикам пур шава баъд думи соатҳо бошам. ман хеле фикр кардастам апаи мама теҷеке. ой наи Сони рамя дастгирӣ кунед. колбасаи тоҷикистона ёд кардед? колбасаи тоҷикистона ҳама чии тоҷикистона ёд мекунӣ бо миёи ду рӯза. приз дошт. не ман просто бозӣ кардам. ҳеҷ тог набуд. шумо бозӣ кунед яке мешава барое ки яке канали навошта мемонатон. аку мегӯям шумо аму одамое ки дар оҷо подписатсия кардаги будан шумо дар аллакай подписатсия карда будан барои аму буд мумкин шуморо подписчиктон бисёра мумкин барои аму буд. ба шуморам сообщество мемонам. чӣ бане охи иро зоро мекунӣ як бор маро сообществомон уро моим зоро мекунем аку сообщество ҳушид ҳами дугонаом ҳамаша ялав сообщество мемонам. қати худум будагиёра як ҷоя шукойдагиёра ҳама чии тоҷикистон ёд карде. хай тоҷикистон ватан дигар охе. Фатима канали арзандада конкурс мешавад. Кани манижа кана шуд ба ман. Аку тамом иҷа шуи ма буд, шуи ма фаҳмид тамом дигар
нав даговор карда будем ше 1000 рой мекунем гуфтеса буда ки тамом отказ. марам соҳиб намонед. ох шумо соҳиб дорен шаҳри туз? ман як бор маяро гуфтум дига дастгирӣ кунед гуфтум я ду одами дига худуш мондай раҳмат барои мондагиёшон расул додар мондаг як ду бор мора бо маъруф мондаг мора раҳмат намекунам рӯи тамом намекунам рӯина тамом шавари ма расчотошо гирифт нав даговор карда нав даговор карда будимш тамом аку хуш омадед як бор дигам дӯстои азиз. уҷа шум акӯи хеле гуфта дили мара хунук шид. на ма ба умед шида будам ки аку уҷаду мемонем тамом 600 шидагӣ ма уҷа 400 одам меомадаги 28000 подписчик дора гуфта хайш гап не бесум багардаб ой накай соле отказ кард тамом нав даговор карда будим шай чанд рӯзай ду рӯзай ма умро даговор кардам ша майла гуфт инами агар пага эфир мекардум уже рӯи кардаги буд афсус ки дер кардам да барвақт эфир кардам. акай тақдир ҳамин апаи хосиятам гуфтан я 200-300 одам мегреза чанд одам мегреза гуфтан хай ҳозираш дай мо 80 та грехта парида куҷои парида рафта аку шум акуи хеле гуфтед бо дил хунук шид хай ӯ апае ки подписчикош бисёре мумкин барои мо одамое ки фаъолан мегардан ютубда аллакай подписатсия кардаги будан барои мо ягон толк нашид ба фикрам ҳамин хелайда ба худо бангравиҳо мо ёд кардам пулгири зураяман маматиҷаке ма банк намерам охе ма карта дорам банкомат мерам соҳбмону мефира хеле бикунӣ ку зур меша ку я соҳбмон чанд одам меомада боша я дастгирӣ ку додар одара онаги 1500 бите 1500 договор кардӣ 3000 договор карда будем ҳар ду каналмоно мемонам гуфтам канали бачамонам аст ку 3000 договор карда будем якҷо 2000 3000 договор карда будем аку тамом отказ шуд ай 3000 мондем коро чепе шид ягон кас намеояд барои чи охи 2000 подписчик дошта боши як явай намеояд соҳбмонӣ охи вақто мо карта набод барои картаҳора як тоҷикистон рафтан дар кор я тоҷикистон биё ма ду карта дорам омалак салом алейк ваалейкум басалом хуш омадӣ касе арабиро медона ами апамонда бинависа канали бачамоно фара тв инамҷо шавҳарам силкаша мемона шаҳри туз як будро додарам урам дастгирӣ ка
силкаи фарика бумон. ина анами Солеҳ Ҷураев шавҳар маишартуз. Анами силкаи бачама. Боз ина закрепит мекунамша. Марҳамат дӯстои азиз, дуромада амида касе обуна нест, обуна шава. Инами канали бачамай. Мардум рафтан ку. Чота саладиш кеда махқул нашидест, ама буромада рафтне. Хавз торт кунем, торда биёяна макаса. Ҳо брам модари тоҷика биёри қами дилбардорӣ куна. Язнатона. Ва алайкум басалом, хуш омадед таҷик хулиган. Марҳамат ягон дӯсту рафиқат боша, биёрша. Салат мекунем, мехӯрем, насиб боша. Он апаи акатона биёред. Апаи язнатона биёред ки пуштингир намондаиша. Ӯ ба фикрам кор дору қотида рафта буда, кошай мактаб меёрад. Бачаҳомон дар Москва хондагианд. Расистскиян ё. Немхалия калом кадум ки амада бараса. Ассалому алайкум. Раҳмат амиҷо бошед. Маматеҷеки София хуш омадӣ хоҳарҷон. Сози хубӣ, саломатӣ соз, хонагиё соз, пешравиё чӣ халай? Амнони духтари ма. Хуш омадӣ. Ҷамо салат кадестем оливия. Касе салата нағз мекуна, марҳамат. Пухтупаз. Ва алайкум басалом. Хуш омадед. Марҳамат, лайк монед, ай боло гузаред. Иҷои намози салат ва шидум насиб бошад. Я торти ба маза мекунем, я ҷоя мешинем мехӯрем. Салат кати. Оливия майонез бисёр бош ба маззайда. Ёдамоамаш дар коран чи рӯзиш ки намеоя. Кам одам. Абдаҳум лайк. Раҳмат барои лайк, София. дӯстони азиз, касе дар ҳамин канали бачаи ма Фара ТВ обуна нест, анамиҷа закрепит кадаги марҳамат обуна шавед. Як комментария монед, вам обуна мешатона. хуш омадед дӯстони азиз, як бори дига ҳама каса. Раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. Миннатдор мешавам агар ки канали бачама
хабар гиред. мо бо дастгирии шумо ба боло меравем. раҳмат. вай омалак да силка бумон ё ягон комментариямон вай арабай намефама. силкамони вай меша худуш. мо бисёрам хали силка мемонем мешава вай. софия солия ҷураев шавҳари май зан неста шавҳар май. се кас гурех кӯҳе канад. гурехтан. дӯстони азиз хуш омадед як бори дигам. салат монакаде ман инҷа ма гуфтам ку як тортак мекунем. ҳозир меёро бигирам исо торта сар мекунам. торт мекунем насиб боша я торти ба мазак мекунем. кам харҷаки ба мазак. 600 шидем. хайм хеле охи мегрезана рӯза гирехтесен чикор кунем. раҳмат як нафас хуш омадӣ 22 барои лайк. раҳмат марҳамат агар ба ами фара тв обуна нашида бошӣ як нафас обуна шав. намама таҷике касе мада обуна мешава комментариямона манам мешам иншалло мегӯяд. дар инҷа ма 4 тухм гирифтум. ҳозир дута сафедиша дар ини отдельно мегирам. дар и сафедиёша барои крем. ана инҷа 2 тухми туну як дута зардикати ҳозир ман хамирша тайёр мекунам. ва алайкум басалом ва раҳматуллоҳи ва баракоту хуш омадӣ як нафас. ма обуна шидагиём. раҳмат обуна шида бошӣ. марҳамат якдигарта дастгирӣ кунед. морам фаромӯш накунед дастгирӣ кардана. силкаҳо боло бурава ҳатман удалит кунед ки мода зарар дора. инҷа шакарам медозем. омаде дӯстони азиз як бори дига дар инҷа мехоҳам як торт кунем. гуфтум печени мекунем бо гуфтум биё як торт кунам. марҳамат ягон савол-ҷавоби исломӣ кунед ё ки ягон саволотон боша мада додам бигиред. чақчақ мекунем якҷоя тайёр мекунем. морам дастгирӣ мекунем. иншалло ки ҳамаш нақ мешавад. ҷама рӯғанам андохтум. ширам меандозим. ман шира ёдам буромадай нагирифтам. о дафъа самбуса кардем. чӣ шид? Самбуса кардем. самбусо пухт хӯрдем.
من معینه عرب در شما آبونه شده، شما آبونه شدید و سمایلینگ مونده است. کسی آبونه باشه و ایدم شما منقل سمایلینگ مونده دیگه منقل آبونه میشتونه. خوش آمدید یک بار دیگر 9 نفر. короче من شیرین آورده بودم کم طرف نه خیلی میرزیم. این دفعه این سلات کدوم شهرتوز ندیدی؟ این سلات کدوم تیار شد سلات حوزی تورد میکنم اگر همینجا باشیم میخورم. مادر کجی که ماهیچه بخورم کجا ماهیچه بده نگفتی همینجا بیا ماهیچه اومدگی ماهیچه میویه. اینجا در ماهیچه هست نگفتی؟ و اینا آمد اپایی یزنتون کشتنگی رو من بگرزه دیره سازی خوبی مادر توجی سلامتی ساز فرزنده خوب با گفتن مایی چقدر رفتی بجایی نه و یزنتونه چی کدنی بدون مادر توجیک 3000 چیز بیشتنی بدم در کنکورس اشتراک کدنی بدم که گفتن اوجه تولگ نمیشه یگان چی فایده نمیشه نه پرپیسچیک میوید نه یگان چی اتکس کرد واه گم مبره نگرفتم شهری توز برای چخچق در اومده شهری توز رحمت خرید میغل کنیم که نشید ای بین زدن. دوستان عزیز یک بار دیگه هم خوش آمدید همه کس رحمت برای لایک ها برای دفعه شروع التماس کسی رسیدکاش بالا رفتگی و دلیت کنه که ماده ضرر داره کسی که آبونه نیست در همی سیرکای زکری پیت کدگیم مرحمت آبونه شوید یا خولیگانکا سلام علیک به همه و علیکم به سلام خولیگانکا خوش آمدید سازی خوبی اینایی مادر توجیه میکنیم در زنده بازی آبونه شد و مهمانی نو ایساب شست و آمدم رحمت شهری تو دینا ایساب شست و ایش که نمیای بفرین و یک کس آمد رحمت برای دستگیری دوستان عزیز نمی خیل می شوه و این را دخوف کم میمونم این را 2 یا 3 بار میمونم 3 قوت شوه
чӣ зарар барои чӣ хел? ака мегӯянд ки ҳамин силка боло бирова ютуб чи соат кам метия мегӯям барои аму мегӯм амиқа зарар доштае ки типа я реклама борин кардагӣ мешидае ки ҳамин одама реклама мекарди ютуб туда зарар доштае типа ам хеле фаҳмидум мумкин набудай барои аму мегӯм ки силкаҳои боло удалед кунед ма шуморо дастгирӣ кунем шумо мара дастгирӣ кунед. ду ҳазор буд 1500 кадаи хеле поён кадаи мо нав даговор кардем бо фаҳмидем ки ауҷа намешидай подписчик ҷамъ намешидай барои ҳаму додартон отказ кард дига. иҷо оши наҳор неста иҷа шоми шириниҳо иҷо оли тор тайёр мекунем салат тайёр кардем насиб бошад тор тайёр мекунем ҳаминҷа бошед ҳатман мехӯрем. ина Фария ТВ да обуна шидай. як бори дигар хуш омадед дӯстони азиз. раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. раҳмат барои дастгириҳотон. майла хуш омадед хулиганка барори кор биё то худа бо филмо як 2 соатай баъди пухтан бо чақчақе то хурда биё. ҳози 1 соатам нашидаи эфирмона ё одамо ҳамаш эҳсоста буромада рафтаистиям гап эфир чӯто хизиқ нарафтаистай марҳамат ягон савол бошад савол ҷавоб кунед дӯстои азиз. ҳама каса як бори дигар хуш омадед дӯстони азизи меҳрубони ма. ина ма духовкама даргирондум омадум бо гашта. ҳози ҳамиҷа Фотима гуфт бешухӣ арзон карда 1500 карда охи ӯ қадар подписчик дора ку ҳар рост мегӣ мегрезане ки оптови кода 1,5 бадай канали арзанда ми канали арзанда дам хали гуфтан ман мегум ӯро худаш подписчикош бисёра ҳама одамое ки аяпаи Нилуфарро тамошо мекунанд арзандара аи очаи Фотимаро мумкин тамошо мекунанд барои ҳамои да подписчик номада ям чанд қе буд аму қаисуда мегум ки хай хумон бимонем ай хумон нестай ку хе одамое ки давован яке меёян охе ягонта находа ки наёян ана ки аму гапа гирифтае аз натон
ана пула намете мега. Нав 3000 ғалтондани буда меша ки тамом. чӣ хел арзон кардаи? Ма гуфтам ша ҳамин нарх намешава гуфт. охи ина ма ҳозир ироя мекунам. Ма гуфта ки касе мешава бо ма гуфтам ма иштирок мекунем. ма дар номерои ватсапша дод. ма ватсап дар навистам. гуфт ки касе пурсид битеша. бо ма пурсидам 2000. гуфт не, одамо гуфтан 1500 ку 1500 кадам гуфта нависта роӣ кардагия. дар кор боша то на ҳозир ина дар ягон эфири дига ҳозир телефонам дар эфира чӣ мекунам? метимтонам ӯ чиша номероша. иштирок карданӣ бошед, марҳамат иштирок кардан бигиред. модари тоҷик биё мегӯм ҳардумон я одамем 1500 мекунем. шаҳри ту чӣ хухар нигоҳ дорӣ? хай бугӯш кун мамчка. на дар кор боша то на номерои телефонош. гуфт ватсапи мара касе пурсид, касе иштирок кардани пурсид битеш. то ҳамин ютуба мебардорӣ ки ма бигардам. охи мегӯм ку биё даравак бубардорем, баъд даравак биё, охи даравак биё. барои ҳамун мегӯм охи биё тез ҳамунро буспорем. миёя уҷо охи аями пӯй хосият омад мона 300-та. хай саташ гирехт ина. ем қамонем ку дам мекарда боша хушру. Саташ хай нагирехт, майла бахшидем у саташа. ки арзандара кидад менем. ака арзандара кидад менем. инстаграмша дорум. имрӯз 1500 пага 2000. Не охи динама дар нависта буд ки 1500 кадем. мардака мега куҷо саросима мегиреза ютуб. хай рост гуфтай охи. саросима нашав. оҳиста оҳиста. ма ку мегӯм якум подписчикомоно ҷамъ кунем баъд чӣ кунем. бахшиш дӯстони азиз, ман рафта будам, ина омадам. ягон чи нависта бошед, нахонда бошам. бахшиши зиёд. келимпочом гарам язна беста барои подписчико. ҳовак магарам беста мегум охи барояму. чуваи ютуби ма часпидестай, шумам часпидестай дӯстои азиз. ҳама буромада рафт ку. хушомадед як бори дигам дӯстои азиз. дар иҷа озир чиша тайёр бикунем. кремша. майнаи сметана истифода мебарам. озир сахарни пудра мендозам. дар мобайноша мешакам болоша ба тухм гул меандозам озир.
ҳама дӯстони азиз ягон савол ҷавоб кунед, ягон саволотон бош ҳама додам бигиред, ман ҷавоб додам мегирам, гап задам мегирам, ё ягон гап задам бигиред. Охи хаб наистед. Чақчақ мегум япай зезе намеомада боша модари тоҷик ё самбуса пухтаста боша. ҳама хаб падам хайма худум гап задам. Ина сахарни пудраро медозем, ина хеле ширинак метунем сметанара. мама теҷака апаҷон шуморо подписчикотон чанд шуда? Дина дидум 447 буд. ай модари тоҷик 450. хуш омадед дӯстони азиз як бори дигар. ва алайкум бассалом. раҳмат барои лайк. биги клюшта додум. хуш омадӣ. чӣ гапа иҷа ягон кас смсотон спам рафтеста комментариҳоотон? намедонам охе чида нашидест наомадестай? ай ма я моши 450 ҳастай ях кардаста хинкиёи Москва. О рост админ хола кулучи мара куҷо кади? Ина додум тона. ладя обуна шавед. дӯстои азиз мехоҳам ира лад бизанам. чӣ гап шид иҷа ягон чои мо номадестай? смсо номадестай? чӣ кор шидестай? салом алейк ба ҳама. ва алайкум бассалом. чӣ кардестен? иҷада торт кардестем? намедонам кора албатта. дӯстои азиз ку модари тоҷик ягон чӣ бинавис?
модари тоҷику ягон чӣ бинавис сами ягон сини дига рафтеста боша смсо барои ки мадан омадеста ҳама хапа смсҳои одаморо нахондести охи номадеста мада чӣ хеле ки намедонам то қаями ки омадай видеоклипро омадай ё ба ҳамн модари тоҷик тамом дига номадай. салом алейк созеда макаса хуш бошед ба канали Фаррухшо обуна шавед. хуш омадед. ва алайкум ассалом. хуш омадӣ Фаррухшо. ман навистум ку нахондестӣ номадай охи неми имрӯз 1500 пага 2000 тамом баъди ами ҳеҷ номадай. подписчикотона ҷамъ менед то соатоша ҷамъ мекунед обратно подписчикотон мегирезам во ина нав дидум наомадай не айма созай ина наомадай теҷерус маладес қанзан раҳмат ина нав омадай ҳамаш я буро ай сардро 30 лайк калакати задам раҳмат озода сабирова салом чӣ ба инҷа ҳама бо ключ ина шумодам ключ метем озода хуш омадед ку силкаи мара закрепитка пас сад одам гирехт сарам вайрон шид ай маам сарта гирехт ҳеҷ гап не сарта вайрон кадамести нами Фара тивида обунаша обуна нашидагӣ бошӣ баъд канале силкаи шуморо закрепит мекунам касе обуна нест ҳаминҷа будаги оя обуна шавед бак бо аяла ай ҳамата закрепит кардам мегирад. дар инҷа ма салати оливия тайёр кардам. ҳозир иҷода чӣ пухтестам торт я намо торт пухтестам насиб бошад торт мекунем. хуш омадед дӯстони азиз як бори дигар раҳмат барои дастгириётон. Фаррухшо ҳамин Фара тивида обуна нашида бошӣ обуна ша умалак 337 шидумаш раҳмат як комментариям мон ҳаминҷа шавҳари ма ҳастай шумода обуна мешавад. три сестрички таҷичка ассалому алайкум. ва алайкум басалом. хуш омадӣ хоҳарсози хубӣ духтаракот соза марҳамат карда лайка монед ай блог гузаред. ма бояд ира ба миксер кунем инҷа миксерамонам овозаш баланди баъд мебурояд дӯстои азиз. шумо гап зада мема ҳаминҷада ҳозир миксера биёрам ҳамин поёнтарда бикунам. шумо да обуна шидагия видеоклипро у дафъа обуна шида буд Солеҳ Ҷураев шавҳари май додар ина закрепит мекунам додар марҳамат касе Фаррухшо обуна нест обуна шава монда набошед раҳмат.
خوش آمده دوستانی عزیز. یک بار دیگر این پیروکی ما پخته قاق سوخته قاق جوش اهمیت ندادیم. اینا خیلی هیچ گپ نداره. پختگی گلавни. انا که ایش میخوام من تا برزم بعد کلوله کده ببرمش دایره کده. ایش کم طرف بسیار موندگی برای ما میریزم بعد بریده میگیرمش. خوش آمدید یک بار دیگر دوستان عزیز. همه کسا رحمت برای دستگیریاتون، برای اومدناتون. رحمت که ما را دستگیری میکنید. ما اوشما دام парт тумош хриби майлаш насиб видео клип про омалак вай зани арабай тоҷикира бинависи фақат ягон смайли кати бумон зангулову лайку ам хел бумон вай мефама хели бинависи вай намефама. دوستانی عزیز خوش آمدید یک بار دیگر. ایره حاضر هوی کنم. چی گریه داری شرطوز؟ او هیچ گم نداره اگر برای سوختگیش گریه داشته باشی. این اگده میشه خیلی زیغ نشه. چخ چخ کده بستی و میسوزونی. اگر در پیش بستی و نمیسوزه. هم خیلی میگن کو رحمت نازیم جان میرزایف اونه کلوشت دادو مرحمت کانال اینای دادرم دستگیری میکنیم. کانال اسلامی کانال خوبه. ایجاش دم کده باید میگرفتیم به هموشم. ایسنش شروع عبدالله کماندیر خوش آمدی دادر. سازی خوبی پیشروی ها چه خیلی بخواه. و علیکم السلام. خوراک بهترین میشه و اگر بستید میشه و انشالله. سالت کدیم تیار کدیم.
салат рафт ози ҳамаша да тарелка ба мегирам меёрам насиб бошад охиронда чақчақ када мехӯрем. ва алайкум басалом, хуш омаде. салом акаҷон, мега Фара ТВ. Ина Фара ТВ навистестай пари. хуш омади пари хоҳарҷон. сози хуби пешравиҳо чӣ хел? пешравиҳо хуб, кору боро соз. ва алайкум басалом, хуш омадед як бори дигар дӯстои азиз. марҳамат, дӯстотона ҷиғ занед, якҷоя суҳбат мекунем, чақчақ мекунем. И камтар шакараш камай, гудако навз мебинанд, яка шакардорак бикунамша. ушбон насӯза. насиб я тарелкада салом. Я тарелкада равон мекунам. Салом папаҷон бугохе. ухай акаҷоноша мега ухай ози папаҷонша надидай. мо шукронаи Аллоҳ созем, саломатиёмам хубай. мондаҳои меҳнат, раҳмат. Айнами думи подписчик ҷамъ кадан, кофта гаштем подписчикода ки ҷо бошанд гуфта. ҷоша намеёвем хоҳар. ягон адрес ёфти охе? недалеко город Камерова. Абдулло командир. мо дар Тоҷикистонем. Амина Маҳмудова. салом. Ва алайкум басалом. хуш омадӣ хоҳарҷон. ба барнома ТВ апа тез паз мурдам аждата сер шудам. охи ёя чиёе ҳастанд ки салат бутим та мехӯри охе. ира баъди авқот мехӯранд охе. торта ба чой. барои мо ман торт кадестам охе. торт. шумо дӯстотона файро кадан бигиред. ман иҷа тез тайёр кунам охе. шумо буромада рафтан мегиред ба ман зиқ мешавам. чӣ гапай? иҷа пухту пазай хоҳарҷон. хуш омадӣ. мо салати оливия кадем. дая сумондем. иҷа торт кадестем. майлаш. пака янгатон нестай роӣ кунен. бо янгатон омад роим кунам ок. майла. ягон кас дераждени дора? ҳо ҳеҷ ка дераждени надора хоҳарҷон. просто хумон қати дӯсто ҳами дӯсто қати ҷамъ шидан худаш як дераждение. ту тез тайёр кун. 20 подписчик аз ман. ку биёр охе 20 подписчик биёр нигоҳ тайёр кардана. уже ман чира тайёр кардам. 10 нафараш ҳисоб шестое шумо омад. майлаш корота бикун. хонаи блуда тж да ҳар рӯзи ден раждения. мо да ҳар рӯз ден раждения. хуш омадед як бори дигар дӯстони азиз. ва алайкум басалом. хуш омадӣ оила дар Москав. 20 подписчик меояд баъди эфир бо гум шида меранд. ина пари мегӯям сообщество кунам. ва сообщество ко охе
ина 12 та шид. Ами ба чи ба шарофати шумо 12 та шид ина. Насӯзон дедохи торта да экран сӯхтагӣ буд. Гуфтум тинҷӣ боша. Пажар шид ина. Вай ҳеҷ гап надора. Вай аниғи қайқа месӯза ки чақчақ кади қаки месӯза. Ҳеҷ гап надоро. Вақте ки дам мекуна як тарафаш серавнои духовкаҳои таҷикистскиро медони охе чӣ хела. Як тарафаш сурх меша, як тарафаш хом мемона, бо як тарафаш сурх шид, ду тарафаш месӯзад. Барои ҳамон як тарафаш қайк ранги сӯхтагӣ вайда аҳамият натиҳед, дӯстои азиз. Юсуф салом аз номи Борон. Раҳмат. Не додар метавонисти охами 20 подписчик 20 чи биёрохе аҷоя бихӯрем ами ба маза мезгареси чақчақиси мебини тез ма тайёр мекунам. Охама ами одаморо дида тез тайёр мекунам. Ина Пари Шаҳритуз привет менависа. Мо одаморо дар назар гирифта тайёр кунем мегӯям. Охо яке тайёр кунем охирда бисёр биёя баъд хеле безеб меша. Барои ҳамо барвақтарак биёянд ҳамаша бигирам. Ҳама эфирои бачаҳоро вақте ман корум сар мекунам, баъд шумо ҳам сар мекунед. Охи барвақттар кунед ҳами эфирора. Вақти бекорӣ апаҷон гулам. Майлаш. Охи мо дар ҳамиқотӣ чиайда кӯдако ай мактаб меоянд тинчтар ами ғотия. Барои ҳамо ғотӣ мекунем. Ту тайёр кӯ ина омадан мегирам. Майлаш ина ман тайёр кардам мегирам додарҷон. Хайру кардам биги ҷеғ задам биги аялав. Сози хуби мега иншалло Пари Шаҳритуз мега шумора. Амина дар кадом шаҳред влог снима намекунед? Мо дар шаҳри Душанбе дар пойтахти Тоҷикистонем. Влог снима мекунем. Дар нами Фара ТВ будро. Я силкамон ма закрепит кунам. Амина. Ана муҷода влог снима мекунам. Душанбера ҳама ҷоша. Дуро ҳатман подписатсия куд тамошо ку. Ба қарибги ашани Душанбера снимат кардан. Бо Садбарга. Ана козина устройкора кати иҷода вайкики аста ямёро снимат мекунам. Шумо подписатсия кунед ҳастай. Пари рафт барори кор бо миём. Майлаш хоҳарҷон бо биёв то хӯрда. Я дур омадан бинед соҳиб шеста кардон. Раҳмат додарҷон. Девона куҷо мега? Чӣ хеле кор кардасти? Шумо чӣ кор мекунед ки хоҳарҷон? Ба чӣ кор боро машғулед ки дақиқоти кори шумо сар мешавад? Студия салом аз барноматеҷи подписка. Раҳмат. Хуш омадед дӯстони азиз. бо мо бошед то охири эфира. Тод мекунем то насиб боша. гап нест. Душанбеҷона ёд кардам. ҳозир ҳамҷа Солеҳ Ҷураев шавҳари ман силка мемона ҳамунҷо будро. ҳаму бачамай дуро ҳамунҷо подписатсия кун. нигоҳ ҳаму влогҳои Душанбе ҳамаш ҳастай шона. парки Садриддин Аминӣ, парки Абу Абдуллои Рӯдакӣ, Сомонӣ ҳамаш ҳастай. Дуро ҳамунҷо тамошо мекунӣ. Пушаймон намешавӣ подписатсия кардагӣ. Иншалло ки хуш омадӣ. ай барномае ки омада бошӣ. ина клюшта метем дошта бошӣ. Муҳаммад Латипов салом аз номи барноматеҷи. Ва алайкум басалом. Подписка. Раҳмат барои подписка. хуш омадед дӯстони азиз. аз ҳамаат миннатдорам. аз ҳаматон яко як раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. хуш омадед ҳама каса.
чуть-чуть сахар добавь, вот здесь есть сахар. салом аз номи барноматиҷи қаб апалайка кати имзо раҳмат сари хосор хуш омадед кани силка девона мегум бо хафа нашавед ма парира мегум девона ма фаҳмидум ӯро гуфтеседи ҳеҷ гап надоро худодарҷон хеле шӯхӣ мешохову шӯхӣ мекунад ҳеҷ гап надора ман мефаҳмам ихелиоша мефаҳмам силкаи фара тевера бумон фара силката бумон фара ҳамиҷа боши силкара бумон мефаҳмам охе шӯхӣ ман медурам ягон эфиро хеле шӯхиҳоро мебинам ман лайк мемонам бо иқа мехонам ман медонам охе шӯхӣ мекунед ҳеҷ гап надорад ёшед шӯхӣ мекунед шӯхӣ ба ҳамн ёшӣ зеб дора манучер салом аз номи барноматиҷи лайк ва кати подписка раҳмати калон барои лайк барои подписка хуш омадед миннатдорум аз ҳар яки шумо ина шаҳри туза буд роҳе дастгирӣ кунед агар бихоҳед тӯёро тамошо кардан шаҳри туза дастгирӣ кунед тӯёро мемона тӯёи тоҷикистона бисёр бо шаҳри туза мемона дуромада обуна бишаведша ки дар кор буд канали фара кида дар кор буд канали фараро овардӣ раҳмат ина амина нами шаҳри туз канали фараро оварда салом алейк ина паймо омад хуш омадӣ хоҳари мае бахшиш хоҳарҷон хуш омадӣ зезе раҳмат барои лайк намонда раҳмат бугум так лайка бумон бияй боло бозгар канали шумо чамангул ёрова салом аз номи додарам барноматиҷи лайк подписка раҳмат ба додаратам ба худатам раҳмат хуш омадед инам хеле дӯсто ҳастанд ки дастгирӣ мекунанд хай боя хелош ҳастанд дастгирӣ намекунанд ҳеҷ гап надорад оста пеш меравем насиб боша бо дастгирӣ дӯсто закрепит силкара не эвой закрепит кунам ина дӯстои азиз ами шаҳри туз силкаи киро овардага силкаи фаратевера марҳамат дуроед обуна шавед тоҷ тв салом алейкум созен ваҳ ай куҷо диден ман лайк намондам раҳмат барои подписка кардагид охи одама медуроян якум салом лайк меган шумо нагуфтед салом гуфтед тамом бай ҳамҷо фаҳмидем ки шумо аниқ лайк намондед торт форид ма неки кремуш жидки бидай ҳози креми чишам тайёр кардесем ҳози дута сафеди тухма гирифта будум ку агар аввалош будӣ ҳамуро оли духтарам лад задесай о сахт такак меша ҳози меёрам да болош мешакам и просто барои хушру мулоим шиданша оли ӯро ай болош мешакам хушру меша хоҳарҷон қапед лайка подпис ҳамаш раҳмат мара румоли кабуд додай мара румоли сирх наметен сурма кабуд каден румоли сурх
ҳатман рӯймоли сурхам метемта. ана ин мағзакоиша ки гирифта будам, ана хел мекунам. Маматеҷаке мега зезе сози хуби. Фаҳмо кремуша нишон надоде сахтакша фаҳмонем. Хоҳарҷон ами 2 сафеда ки тухма мегирӣ, қатъи шакар лад мезанӣ, ба он миксеря 5-6 минут лад мезанӣ, сахтакак мешава, оз ина меёрад. Лад задеста. Салом, подписка тарафи барноматеҷе, раҳмат. Мавҷи Шарипова, хоҳар меши, апа меши, раҳмати калон. ҳатман бо мо бош, моро дастгирӣ кун, миннатдор мешавем. Агар канал дошта бошӣ, ключ метемта. Ма бая дастум пиро кадестум, нагуфтум лайк монданм. Фаҳмо. Видео что-то вкусно получается. Видно, что-то вкусно получается. Когда буду, то отправьте кусок. Спасибо. Обязательно отправим вам тоже. Зезе менависам, мама мешава шуморам созен. Мама теҷаке шуморо мепурсам. Душанбе, Москва, Рустам. Душанбе, Москва. Салом. Барнома ина лайк, подписка. Раҳмат. Раҳмат. Хуш омадед дӯстони азиз. ҳатман ягон видеои маро ямино тамошо кунед ки подпискотон бо гашта тоза накуна ютуб ҷон. Шукр зезе хоҳар. Барноматеҷи подписчикоша роӣ кадестай. Ина маро дастгирӣ кадестай. Додар мега тез тайёр кун, ма гӯш намондестам. Тез тайёр кун, ма гӯш намондестам мега подписчикоро роӣ мекунам. Парвои подписчикоро накун. Ина додарҷон, ман ина салата овардам уже иҷо мондум, гуфтум ки и додари ма ҳози чӣ мекуна, подписчикоша роӣ мекуна. Пухтупаз хуш бошен. Хуш омадӣ пухтупаз. ҳами силкаро закрикит кунед. Раҳмат. Биёин хонаи мо. Ма питса кардам. Пирог, манту, фатир қат мехӯрен. Админка бо мери тортхӯрӣ. Раҳмат. Шумо ҳар рӯз питса мекунед ки? Хоҳарҷон Зезе ҳами питса бугӯяд, агар 4 гудак ма гирифта меравам, ха питсаро нағз мебинам. Мо ҳам хай ҳар рӯз қариб мекунем гуфта. Я 2 рӯз накунем, питса намекунем мега. Юсуф Теҷи Фархор. Хуш омадӣ додар. Ва алайкум басалом. Раҳмат. Мада клипте аку мара дастгирӣ кунам, бо ма ҳамаша дастгирӣ мекунам. Клипте аку мара дастгирӣ кунам. Ина барноматеҷеро закрепит мекунам. Дӯстои азиз, марҳамат дастгирӣ кунед. Марҳамат дастгирӣ кунедша. Раҳмат додарҷон барои дастгириётон. хуш бошед ҷон. Салом додум, ҷавоб набуд. Болотар да ҷавоб салом дода бошед. Ягон су рафтам да. Пилта да усна иси су рафтестам. Ма бале ҷон кор мекунам. Манту, самбуса, питса, фатир мекунам, мефурӯшам. Беҳтаринай. Хеле кунӣ. Хеле монда мешид да. Фақат ҳаракат кунед. Ина ҳаракат кардам. Ина духтар ман гуфтам биё ёрдам ки иҷо одамо гӯшна шидиян бетоқат шидиян. Бароям уам тез задестай, лад задестай, оли болоша камтар ороиш мекунем бо. Ина маматеҷаке мега обуна шидум то на барнома кадоме мешава, камент мона. Обязательно ба 15 канал дастгирӣ мешавад.
اینا مرحمت اینا ما رو دستگیری کرد. شما رو هم обязательно دستگیری میکنه. حتما کمین مونید. این کما با جان و دل قبول میکنه مهمانا را. حتما میرویم. آخ شما در کراسنودارین، ما در تاجیکستانیم. رها محکم رها باشین میریم обязательно مهمونی. یا که شما آمدید تاجیکستان حتما بیایید. неким ширам омад тор тайёр нашед. пул ҷамъ дорум мерам оператсия мекунам. чо кардем зезо кардем? чо кадаи шуморо ки оператсия мекунам? тайёр шуда ку додарҷони на? то қами ороиш мондаи тамом. пухтпаз кулуш додум манаму я видеот медуроӣ. видеот ки дур омадӣ паделитса мебуроя. ҳамун паделитсаро меҷиқӣ. бай паделица копировать мебуроя. копировать мекунӣ миёӣ баъд ҳамун ҷое ки менависӣ ҳамунҷо медуроӣ. сахтар меҷиқӣ. ҷиқида мести худаш силкат мебуроя. вставит мебуроя. ҳамунро меҷиқӣ. ҳамун силкаи копировать кардагита мегирӣ мемонӣ. тамом. майлаш шумо торта гирем биёед. май исм майла чайдарам мехӯрем дар сарҳади тоҷикистон. майлаш обязательно сарҳадиш вомехӯрем. дӯстони азиз як бор дигар хуш омадед. раҳмат барои лайкҳо. чӣ хеле маззатон нестай? куҷотон дард мекунад? ина барнома тиҷӣ мегӯяд 440 шудам. агар талхатон боша ҳеҷ гап надора. ина ман талхама гирифтум партофтум савабот нашидам. ина хоҳар гуфтасти жид ки и қагместа худаши сахар дора. чӣ меша? сахт меша. админка хаб талхаи ма санга ҳал мекунад. фаҳмо кани тонистим ё не? ку биҷиқ сахтар биҷиқ чира мешава? ба сари амун рафта бошӣ. амун ҷой меҷиқдагита сахт биҷояқ ҷой менависагита. баъд чӣ ку ставид мебуроя амунҷо бимон.
Юсуф оби нашидо мега Маҳмадтеҷи ки почему так тут раз получилось? او бегона дар эфири модар тоҷик гуфтам ку админга ман охиронда буромада будам баъд фаҳмидам хай фаҳмо о чимона таъриф кардем креми таърифимона уда чимона таъриф карда будем номуш чия аппарати картофелфри кунакмона сӯхт ида бои крема таъриф кардем соз нашида ҳар дафъа ҳамихел мекардам соз мешид хайна ин хеле орометимша дӯстои азиз тайёр мешавад раҳматҷон шидак ҳамхеле меша ман намедонистум ба фаҳмидам ина дӯстои азиз инами хеле тормон тайёр шид як ақаллан як 10 минут дар чӣ мемонем ба мебуремша ҳозирам хай дара бубурӣ мешаву ё хай ҳозир як 10 минут монамша як дам бигира амина номтон чӣ номи ман манижаи номам хоҳарҷон ина ҳозир салата хӯрдан мегирем иҷада як 10 минут бестан то салата хӯрдана насиб боша бо ира меёру мехӯрем яҷоя дӯстони азиз як бори дигар ҳама каса хуш омадед кӯя бучашамай намакаш бихел боша ҳами чизеро таъриф кунам ҳам хеле мешада ҳами бисёр ма ҳаму аппарата таъриф кардам ҳозир мекунем ба ҳаму хушрӯ мешава гуфтум мондум як бор ток задма дуюмбора шид мондум кор накард баргирифтем дар плита кардем лайко ақаллан 50 нашида ҳозир меша иншоалло кани марҳамат дастгирӣ кунен инаи хоҳармона дар борон инами дар барнома теҷа нашида боша як комментариемон ба 15 каналаш мешида ина моро омад дастгирӣ кард раҳмат барои дастгириҳош салат ба мазза шида дӯстои азиз биёед ҳама каса чашм мегирам ячи соз 2 рӯз пеш кор карда буд мондум вообще кор накард ҳозир дига насанҷидам қаҳр маовард дига насанҷидам шуд як бисанҷумша ку яке кор мекунад хай идаф чизера гап задем шуд мегум туф кардан мегирам ки хеле намешида барое ки ҳам чизеро таъриф кунам ё вайрон меша ё мешикана ё гум меша намеомшам хеле ё
соз намеша. Инами аз сахт мешини нами. Вообще намеғалтини нами хеле вообще нами хеле мекади шох када место. Намеша вой даф. Барои чӣ? барноматеҷӣ шудам. Шумоя интизорам. Як комментариямон вай да ҳаму я видеош вай ба 15 каналаш дастгирӣ мекадай. нигоҳ шавҳари ма чӣ мега? Амина рост мегӣ, чашм дора. Вақте нав гирифта будумша, ма фарбеҳ будам. Ҳозир чӯби гугир чидам. Кадом рӯз мешиканам? Раҳмат. Илтимос бе колоколчик нашед. На илтимос бе колоколчик нашед. Пешакӣ машалло бугӯ чашм намерасад. мада намеоя ки подписаться кардай. Шумо да намера ки подписаться кардагӣ? ку биби ма подписаться кардам айма рафт. ҳозир баъд омада видео тамошо мекунам. Ина я додари мо омад. Ғариб ТВ. Салом алейкум. Ва алейкум басалом. Ғариб ТВ. Хуш омадӣ додар. ҳар я эфирот медурам, лайк мемонам, меқамесум. Фақат шумо баҳс мекунед, ман мебурам ба. Ҳеҷ наменависам. Ма колокольчикша ҷихдам. Ма касе да подписаться кунам, ба колокольчик подписаться мекунам. Бе колокольчик ма ҳеҷ када подписаться намекунам. Камтарак бояд тамошо кунад. Ман медонам. Некем бисёраш тамошо намекунанд охе. Чӣ кор мекунем? Бисёраш тамошо намекунанд. хуш омадед дӯстони азиз. Як бори дигар Ғариб ТВ инаме барноматиҷида обуна нашуда бошӣ. Марҳамат обунаша дастгирӣ мекунада. Як комментариямон ба 15 каналаш дастгирӣ мекунада. баъди эфир тамошо мекунам видеоҳота. хуш бошӣ апаҷон. Ҳама каса хуш омадед. Апа мегам механда. Кай ки медурам Ғариб эфирот лайк мемонам, нигоҳ мекунам. Ҳама вақт я дизлайк астай, ба фақат баҳс кадесед уҷа. реб мондагиету баҳс кадесед. Яке шери ватан матан мемонету бо ребтон бисёртарай. хуш бошӣ ака ҷонсози хуби ака. кору боро хубай мега. Ғариб ТВ. Парвиз Идиев. Салом аз номи барноматиҷӣ подписка. Раҳмат. Канали Ғариб ТВ канали зур омада маъқулай. Фақат кинои Санта Барба мерава. медурӯи хуҷат маъқулай та. вайдои ошиқӣ дора фақат. шукронаи Алло. 2 рӯза гирип ховм мега. ваҳ Санта Барба. салом аз номи барнома. хуш омадӣ.
хайма мебуромад ниҷаҷон, дар паноҳи худо бошен. Раҳмат, пухтупаз, хуш омадӣ. Як бори дига ссилкатамон касе ҷа нашидагия ки меша не ки мамо барнома да подписатсия карда бошӣ, я комментариямон аму мешидайта. мо ҳам я 20-25 минути дига чақчақ мекунем, ба хайру хуш мекунем. Я торта мегирем мехӯрем бо ранги салат. мо як борами салата инаи хеле кофтем, наёфтем. Ма майда будум, гарошик наёфтем. Дар қишлоқ ки зиндагӣ мекардем, ина хеле гарошик набуд. Ма гуфтем хай биё дар ҷои гарошик чӣ медозем? нахӯдта ҷӯшондем, дохтем. хай салат ба маза омаду. хай чени ине канали мада рост мега, кинои зур мешава. Апаҷон бо чӣ хизмат кунам? Насиб ба дертар медуроянд рафиқом. Раҳмат додарҷон. хизмате дами ки ами Фара ТВ-рам я дастгирӣ ку, ҳаму бачамай биё эфирошонда ба ҳама каналот биё. Тамом, мо ягон хизмати дига ай дӯстомон интизор нестем. Раҳмат, амиқа хизмат мекунед, дастгирӣ мекунед мона. Миннатдорем ай ҳамаи шумо. И барнома худаш куҷо дай? Барнома чанд канал дорӣ? Барнома инамиҷо даёз миёе мера. Лайк аз ман, раҳмат. Коммент моненма мекунам, бе проблема. Майлаш. рӯзи шанбе эфир менаанд. Рӯзи шанбе эфир дорам, бачаам эфир дорам. Марҳамат биёед. Вай гитараро нав ёд гирифтагия, гитара мезанад, байт мехонанд. Ва ё русиян, тоҷикӣ мехонанд. Биёед уҷо фақат дам мегиред. Иҷа мехӯред, уҷа дам мегиред. Мо рӯзи бозор дорем. Мо рӯзи бозору чоршанбе ҳар ҳафта 2 маротиба дорем. шаҳри туз. раҳмат, соошестан бикунем. Ина мо тайёр кардаем, хӯрдестем, ба мазза будай. Омадӣ, дафдер накардӣ. ма дар ҳудуди Душанбеҷон. Оҳо, зурай ку. Раҳмат. Лайком 5 шуда боша. Дар ҳудуди Душанбеҷон бошӣ, биё қатиям бачимая во бухӯр, я роҳ нишон битем бачаи мада. Дер накардам ми? Не, дер накардӣ. Хуштомаду нағз медидайта. Ина биё. Ай боло бугзар. Не модари тоҷик. буд шид эфир чӣ бало? Не, буд нашида. Ҳоли 20 минути дига мешинем, ба буд мекунем. ҳоли торта меорем мехӯрем ба насиб иншолла мекунам. Мама кударо. ҳамуҷо инстаграмшам мондагия дар ҳамуҷо будуро қатиам общаться ку, я во бухӯр, я роҳҳоша нишон буде. На подписчикои шумо бисёр буда. Ҳамурам я ма конкурс гузаронам. Конкурс ҳозир мегзаронед ё ки бадтар? ма конкурс гузаронам. барномама обуна шудам. Клипаш кунем мешава? Рафтестай? Кума ваҳй аз намуло акуя болгарский тезак шав. Ама паҷон ме фақат дами шаварма ҳамо метеина 1,5,000 наметия. Бугу аку битеша, бугу мааму да арзанда бимонум, аками бар чимон 1000 бишава. Акаҷон соле гирифт вазбин несохе. Читари конкурсай.
Саёд Медиа, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Саёд Медиа, хуш омадӣ. барнома агар рози набуромада бошӣ, на шавҳари ман мепурса чӣ хеле конкурса, шавҳари ман конкурса дӯст медора. Шавҳари ман конкурса дӯст медора. дароен тамошо кунед. Не хеле соз шидам. ҳамшаҳрӣ хуш омадед. ҳама каса созен хубен. Саёд Медиа мега ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Мо шукронаи Аллоҳ созем. Шумо созен хубен. конкурси билет. Шаҳри Туз ТВ ҳамиҷадаи. Шукрон теҷе. Салом. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ. Шукрона хоҳарҷон. Сози хубӣ? саломатӣ соз, пешравиҳо хуб. 2 мерс дорем, 10 телефон, 10 телевизор, 5 та конфетти, 10,000 рубла. Главный приз чай? Хая қиёмат чизай. Аз намуно ба хотири салатош, тортош роиш ку ягон сафеди яка. Не. Мерседес. Хай апаҷон, паноҳ бар худо. Байсо худодарҷон, оли торта меёрум, я қабеста гуфтум ку ба холодильник мехӯрем. Ҳамиҷада класс. Бо сечка. Ҳамиҷада боши, зинда боши. Ҳамиҷада боши, зинда боши, мега Саёд Медиа. Ма пагониям келинпочо. Тортам ҳаст бо. Тортам ҳаст аёли. Як беста дам бигира. Гуфтум ба бирем бубурем шаҳр торта. мерави шаҳри Туз додар? Хайхай дорӣ ё рақс дорӣ? шаҳри Туз кай эфир мекунӣ, мега Саёд Медиа. Ҳамин зезеҷон наёмад? Не, вай чӣ кадеста буда? Питса, пирог. Омад, бо рафт. торта шумо хӯрен, мо нигоҳ карда шинем. Не, шумо да метин. хуш омадед дӯстони азиз, як бори дигар раҳмат барои дастгириётон. Аку биё торта биёрам. Аку 10 минут гузашт. Эра як тараф монад. Торта меёрам, инҷа мебурам. Доставка ҳастай Москвада. Доставка? Насиб. Охи доставка 2 ҳафтада мера. Бо вилкан овардам. майлаш апа дастгирид мекунам. Раҳмат барнома теҷе, раҳмат барои дастгириётон.
майлаш дастгирӣ кунӣ, хеле хуб мешавад. Инам хеле торти мулоимакай. Тайёр шидак торт. О, паре ина хуштоману нағз медидайта. Торт тайёр шид, салат тайёр шид. Хурдан шид. Вақти хурдан шид. О, вақт хуштомадӣ. Дер накадӣ. ина дӯстои азиз, мулоимакай ба маззаакай. Уқа маҳсулотам намера бигем. Метонен ороиш диҳед бо ягон крем. ҳатман тайёр кунедем хеле. Ина хуштомани ма ояндам нағз мебинам. Охи ки, конечно, нағз бинам. Ихел килини нағз. хуштомани ояндам нағз мебина. Охи, конечно, нағз бинан. Ихел килина нағз ҳа. Нағза ҳа. модар теҷе манижа торт зур омадай. Баъди эфир тайёр мекунам. ҳатман тайёр ку, уқа маҳсулотам намерам. мама теҷе ҳам ба маззаи кӯдакон дам хеле тайёр кунам, авқот намехӯрам, фақатам хеле мехӯрам. тортеве шидам. тортеве шидам. тоҷ. модари тоҷик тоҷтевеай. марҳамат якдигарро дастгирӣ кунед, касе шудагӣ нест обуна шава. хай ягон саволотон боша, марҳамат битиҳед. идафчота эфир додам кам омад. хай раҳмат барои ҳами қашам. торта дидам рандум зад номуш. хеле торти ба мазза пеши ман боша. Оҳо, медонед чӣ хел мехӯрумша ба мазза. чаф-чаф накарда бихӯр. агар чаф-чаф кунем бо арӯсут меои дизлайк мемона. модари тоҷик нигоҳ инами додаруд, инами азнат. бо инами арӯсуш омадай даво чи ма дизлайк мондай да видеои ма. у дафъо ма бурда говор кача гирифтак дизлайкша. у дафъ гирифтак дизлайкша. И дафъа мегум даговор ку бо бигира дизлайка нагирифтест ай видео. чӣ балои дора? гап нест. тайёр шидаку. ай кор напуромадиятчу. у дафъ даговор кард гирифтан дизлайка. И дафъа мегум бигира намегира. ҳоли ӯ ховай чум нафаҳмида эфира. охи намедонам наёфтесам хумам биё. ҳамин 4 та дугонама мегирам, апа хоҳарома мерам ба сараш. бо худат наёфта бошӣ модари тоҷик. язнат амиҷаи парӣ. бо нигоҳ дарав қоил меша. бо неам намега, бакала намегирам намега. бо бакала гирифтесай нигоҳ.
Салом. Нурихон Юсупова. Юнусова. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Оилаи тоҷик Дагистан. Ва алайкум басалом. 51 лайк созедама каса. Раҳмат барои лайк. Шукронаи Аллоҳ созем. Хатича Светок. Салом алейк ва раҳматуллоҳи ва баракоту. 52 лайка биги. Ва алайкум басалом Хатича, хуш омадӣ. Раҳмат барои лайк созен. Хубенама каса. Моҷуда тайёр кардем торт, салат. Хурдум фалаш када гуфта. Хай ҳаст ростша мега. Ростша мега. Гапа ростша гуфтан дар корай. Оҳо. Торта ресептша надидам, успед накардам. Нурихон, ресепташ о қадар душвор нестай. 4 та тухм гирифтам. 4 та зарди, 2 та сафедиш лад задам ба як пиёла шакар. Баъд иқак руған андохтум, иқак шир ва орду какао. Тамом. Мондум ба духовка пухт. Инам хеле кремшай сметана кадам. Ягон хейнӣ надора. Иқа торти ба мазаи вай. Раҳмат. Язнам ами ҷай гуфтен дига овозма гирифта. Гап задам биги пари ина мара ҳарчи гуфтеста бухчон ёфтаймада. Пари духтарай. Ассалому алайкум. Как всегда беҳтарин. Афаҷон хаста набошед. иштиҳои таом шумода. Ва алайкум басалом. Ислом ТВ хуш омадед. Дода раҳмат барои гапҳои нағзатон. Лайкамонед аз боло гузаред. Модар хабку бо ҷои турам пур накунанд. Машалло беҳтарин ҷони апа. иштиҳои тон шумода. Акай солема духтаром хоҳаршон меша. Пари бо натарси. И майда ёзи ҳамчени бошам чени фарикаи пари. Манижа я стакон шир будоз меша. О, я стакон шир будоз меша. Я стакон шир будоз меша. Михеле молой ман мея фақат ки аму я разрихтел будоз 18 грамма. Эфирай Тоҷикистона шаҳри Душанбе. Иго модари тоҷик гӯш кун. Модари тоҷик апаҷон я таъарруси навак ёфтима да? Ҳам худаш ята ёфтае, ҳам шуморо мега ята ёфтима. Аҳа. Ба даговор рафтеста, я? Иҷа. Арӯсёвӣ. Хуш омадед дӯстони азиз. Касе надонад ами Солеҳ Ҷураев шавҳари Майку амад я биқипеча арӯс ёфтаи мада миёи дизлайк мемона арӯсаш. Кучи гуфтаниеча. Ваҳ и аз намон арӯс кофтестан. Арӯс ёфтай накофтеста ёфтай уже. Миёи ҳар я барнома мада ҳар я эфири мада диз мемона мера. Нашид мега мор газидан. Рахо мебара гӯшнара нерост. Во омаду. Хуш омадӣ барнома таҷадуда. ховар мода ғарибӣ. Иншоллоҳ худо ҳамаи ғариборо ба ватан барбигардона ба пеши ёру дӯстошон, хонаводашон. Охи и кӯдакои ма ку ӯ торта дарав мехӯранд мегум калонтар кунам. Ҳамира агар ами калон меша, ман иқаша гирифтум ку. Ҳамира дар ҳамун листи калон бирез. Иқа калонтар куни агар ҳамуқа тухм будоз. Иқак шакар бисёр будоз. 1 пиёла шакар будоз. Агар 2 пиёла шир будози. 2 та наму листи калон кати 2 та меша. Ма фақат калон мекунам, дар листи калон мекунам. Аки иҷа шумо да нишон додан да майда кадам. Не ако гуфт торт пас ранги ҳамо торт ширин боша, гуфтум ҳайрон шидам.
ака бо хиёл кардӣ вай омада маро чашида. Антон, здрасти. Здрасти, хуш омадӣ Антон. солеи тарина гӯ бо тор нарава ҳамун тараф. Манижа зиқ наша ҳоли меқапем, чиликоша мешканем. О, я меқапемша чиликоша мешканем. Видеоклипро куҷо шуди? Додар буромадӣ рафтӣ? Шуморо закрепит карда будам, касе ҳамин ҷоя обуна шид шумода. Апаҷон, айкиҷо мешин? Шумо айкиҷои Тоҷикистон овозотон ба кадом мемонад шидестаа? Ма пари ай ҳозираш дар Душанбе. Ма асосан дар тарафи Қурғантепа калон шудагим, ҳамун тарафода. Анна диди манижа ревнават кард. хай мардакомаш ревнават. Хумо занако ревнават мекунем баба, ё албатта ки ревнават мекунем. пари худут айкиҷои Тоҷикистонӣ? Дар Москваи? барнома теҷе ма дурум бароси ҳамун гап задаистам, агани на самом деле ма ҳеҷ ка нашудай. 871 будум ҳамуқаям. Соле мега механда. Ҳаминҷа ма эълон кардам, одамо шидагӣ бидианда нашидиян. Не ки мар бега мегрезан охе. ҳамин видеоклипро да касе шидагӣ нест, бишава ҳамин қариб 1000 шуда, 1000 бирасона. беҳтарин оилаи хушбахт. Манам мехоҳам ранги шумо бар ин оилаи хушбахт кунам, якдигарфаҳмӣ боша. Мегӯм язнамон одами хуб будиям, беҳтарин. Раҳмат пари. видео шидам бо зангула, шуморам дастгирӣ кунед. Инам аматеҷа ки шидай видеоклипро. Чӣ кор кунам? Обуна бишаве. видеои ма шидам. Ина модари тоҷикам шидам, мега соле рост мегӣ, на самом деле аки хитоноха бечора нагиред охе. ма хай шавҳарама дӯст медорам, ма ҳурмат мекунам ша. ма да ҳама чиро иҷозат додагай, раҳмат. барои ҳама май хеле шӯхӣ карда хандидастам, қати шумо набошам, агар ӯ иҷозат натия мора мемона, кира шавҳараш мемона хандида бишина охе. шавҳарам инсони хубай, барои ҳаму париҷон худо хушбахт куната, я шавҳар ранги шавҳари ма битията. хай ҳама шавҳаро рашк доранд. бечораи марда ки ман метарса эфиром дуроя мега, бо сир накунанд подпис чикор. охе шумо маматиҷе ки фақат менависед эфир барои зано биёед, марҳамат дугонаҳо менависед бисёр вақт. барои ҳамо дуромаданда ба уҷа занако медуроянд. шумо дуром ягон вақт хеле гапҳои ҳар хел гапҳои занакӣ гап мезананд уҷа, ай бори касалиё, ай бори ҳамхелиё, мумкин барои ҳамо метарса дуромаданда. соле рост мега ҳурмат мекуна. гап нест ҳурмат боша зур, фақат ҳурмат кунед. тв ҳамадон салом. ваалайкум басалом. ключ додумта ключ. марҳамат. якдигарта дастгирӣ кунед. инам инҷа силкада обунаша. ман наметарсму ҳурмат менам. раҳмат барои ҳурмат карданот. гулунот соз шуда ягон грамм.
тақдират соле. раҳмат дӯстои азиз барои дастгириётон, барои гапҳои хубтон. хуш омадед як бори дигар ҳама каса. машалло беҳтарин. раҳмат барои ҳамаатон. марҳамат, ягон саволотон бошад дӯстои азиз, савол битед. 2 соат чи чақчақ дорем. мама теҷаке насамон дели ман ҳам метарсам эфири худа дуромадан да ина шавҳари ман мега бисёр вақт шумо менависед барои зану барои вай намедуроям. силкамон мешам видеоклип про мама теҷаке силкамон мешам. келимпочо бадил нагири гапома не бадил намегира ку иҷо шӯхӣ кардистем куҷо бадил мегирам ай куҷо шумо аку шавҳари маро дидагед ки бо ӯ дар рӯс меовед. шавҳари мада хиёнат намекунад. инҷа я дута чуҷа пуҷа дора ёда хиёнат намекунад. ина ҳозир беманем чуҷамо я нишон бидем. ку исниго ина дидед чуҷи мара. инами хеле барои ҳама навис ҳама медуроя. шумо як отиша мекунед ҳамора ман медуром лайк мемонам хеле салом палом наметем будуром ба дига даҳанам гарм меша ба дига саат 1-2 мешад иҷа тоҷикистонда. апа силкаи мара закрепид намекунед. силкаи шуморо закрепид. ина ки да будуро барнома шаҳритӯз барои чӣ гирия дорӣ? ҳозирам тамом нашида барояму ҳевару мега янга як бор барои дӯсто бинавис. рост мегӯ барои дӯсто бинавис. мара дастгирӣ кунед камен монед дастгирӣ ба 20 канал мекунам мега барнома теҷе. инами силкаи закрепӣ кардагим да будроед як комментарий монед ба 20 канал дастгирӣ мекунад. мегӯм ховарҷон ростай меган блогеро налог метиҳанд. намедонам ҳозирам ҳамам хеле мега дар тоҷикистон қонун буромадаи блог метиҳанд. ҳозир намедонам ои канали мо ба пулкоркунира нашида. аниқ налог месупоранд блогеро роста ина барнома теҷа ки подписчик бисёр дорам мумкин будонам ман ҳозир намедонам. ман теҷа ки илтимос нагрезен дига ма давно шидагиём илтимос. як хушрӯ нишонтаи ёд кардам. фаризара майли ҳозир ман намегрезам. има матеҷаке намегрезаи занако намегрезанд вай ҳамияташ ма худум занако ма ягон кас намегрезам. бисёруш ай мо мепаранде ки ма ай кадомаш бугрезам охи кадомаш ай ма грехтаге ма куҷо бифаҳмам барои мо ай ягон кас намегрезам. безеб кати налогошон ҳами фаҳмидум ай 100% 3% 6% месупоред. силкаи мара закрепид намекунед. ина закрепид кардам шумора. мамат видео клип зангулаш кати шидум иншалло намешунавад. ма месупорам налог шаҳритӯз мега. чӣ хеле налог месупори шаҳритӯз чанси месупори? мама мада як вақт буден апаҷон. апаву хоҳарав акаву додаро хуш омадед. раҳмат барои дастгириётон. дӯстои азиз ҳозир ма духтарма меорам духтари майдакима инҷа ба хоҳиши папаш я нишон метем ша.
ҳоли хумон ба фирҷоли тухмон соатомонро ҷамъ мекунем, налогай байн мера. Бишиҷа инҷа биши. Ина дӯстои азиз, духтари майдаки ма торт хӯрда иста буд. Ана салом бугӯ. Салом. Созед бугӯ. Ҳама каса. Ма торт хӯрсам бугӯ. И торт хӯрда иста буд, ай пеш торт хӯриш овардам ша. Бадавак. ина дӯстои азиз, духтари мара нишон додамтона. Салом созен манижа. Валайкум басалом. Хуш омадед. Чай Закия сози хуби хоҳарҷон. Видео мумкин зангулаш гирён набуда ин шуштиям да. Бара лаличта бир бобутем. Ҳозир қарз навистай эстай бад плаша месупорам. Фаҳмо. Кӯдако созан, Шукрунаи Алло созан, шумо созед, кӯдакои шумо созан, Закия хоҳарҷон. Агар не ман худам отписатсия намекунам ҳеҷ вақт канали ягон занак отписатсия намекунам. Мемурам даи ба маззаи холаш. Ой ба мазза гуфтам ку ма торт кунам ё авқот намехӯран. Хай салат хӯрда будан, ана бо торт омадай. Торт бутемшона. Рафта бихӯранд. Бурдумша. Ой намхелӣ. Бая овардем я нишон додем. Бо бурдем. Сумайя Садуллоева. Раҳмат барои 54-ум лайк. Видеоклип 1000 бор шаванд тавба. Мега Закия ки мешава бишава по ако. Всем салом. Абдулло командир хуш омадӣ. Додарина тор моншид, салат моншид. Марҳамат карда биёед, ай боло гузаред бихӯред. Дӯстои азиз, марҳамат саволотон бошад савол бутед, ҷавоб додам мегирам. Як бори дига хуш омадед ҳама каса. Раҳмат барои дастгириётон, раҳмат барои лайкотон, барои гапҳои хубтон. Ассалому алайкум. Валайкум басалом. Очаи Аҳмадҷон сози хубӣ. Бурдумша уже рафтан. Раҳмат очаи Аҳмадҷон. Созен хубен, саломатиё соз, фарзандо хубан. Хуш омадед. Агар комментарияша мумкин маҳкам кунад, гудака нишон бутӣ, комментарияша маҳкам мекунам меган. Хай у тарафтарша нигоҳ накунед дӯстои азиз, барои ки ӯзи ма дар иҷа гап задастам. Ма чанд кас дашидам ҳамиҷа, некем ҳеҷ кас нашида. Агар мо касе дашидагии модари тоҷик будуро ҳамо одамои шидагита, ами охирон шидагита. Як комментариямон мешаванд. Фақат комментария салом ягон чӣ бумон. Агар биги ма шидум вай бишава, ҳардутона тоза мекада ютуб. Рӯз як блогери пешрафтам хеле гуфт бо. Шукронаи Алло мо ҳам созем дугонаҷон. Ами қатъи гудако ҳамиҷа қади дӯсто ҳамиҷа тайёр кардем. Торт қади салат. Модар ма шумо да обунаём мега маматиҷаке. Мандам. дӯстои азиз хуш омадед як бори дигар.
ҳама каса Мешина. нешида ку дига намешина. Не мекабад мечун. Бежи. Шари туз барои чӣ хел нигоҳ дорӣ? духтари маро меги ранги бачатона? Чанд фарзанд доред барнома? Халаҷон. Какой халаҷон? ина апаи ма хоҳари ма омад, хоҳарзезаи ма омад. Ина вой дурӯғгӯ омадай ку, мега ҳама шидум шавак дорад. Ҳама шидум шавак дорад. Закия ҳастем. Ина бо 21 лайк мондум меҳмон шав. Мама шудам бо коммента шумоям шавед. Ина Аҳмадҷон мега мама шудам бо коммента шумоям шавед. Омин омин. Ва зезе дилу ҷон ту ягон лапаи хонаи дастгирӣ кунед. Дӯстои азиз, силкаҳои болоро удалед кунед. Вой поён мондан бигиред, якдигарта дастгирӣ кунед. Мо якдигармонро дастгирӣ накунем, бовар кунед ё не, ҳеҷ ки моро дастгирӣ намекунад. Аҳмад бишамада, ина дугонаҷон, ина ида буша видеоклипро буша. Ман инҷа закрепит кардагим силката видеоклипро силкото метавонӣ удалит кунӣ. Зезеҷон дилуҷон ту агона. Зезеҷон дилуҷон ту ягонаи лампаи хонаи мега. Ма хато хондам инҷа чи дига чӣ хондам? Апаи манижа эълон ку бишаванд канали додара куда. Дӯстои азиз, видеоклипро нами додари мадая обуна бишавен. Ина удалит кардӣ, ҳамаро удалит кардӣ ку. Ина дар силкаша мондагиа силкаш дая обуна бишавед. Ина ТВ Ҳамадондо бишавед. Якдигарта дастгирӣ кунед. Шукурия лайф. Салом алейкум. Ва алейкум басалом. Хуш омадед дӯстони азиз, ҳама каса. Сози хуби Шукурия. Модари дурӯғгӯ, дурӯғгӯӣ чӣ мегӣ? Видеоклипи мада шудам шумоям шавед. Шумодам шидан Аҳмад. Очаи Аҳмадҷон. Сози апаи зезе камнамои плейлист монди бучи сумитела. Гости акадонда ок. Рост мегӯӣ ҷони апа, ҳамдигарро дастгирӣ кунем. Ами хумона дастгирӣ накунем, иш ки хумона дастгирӣ намекунад. Ман уже подписатсия шидам. Раҳмат барои подписатсия кардагиётон, барои дастгириётон. Не якдигарта дастгирӣ кунед. Хурда намондем, шавак дагузаштем. Дастгирӣ мекунем якдигарда. Инами барноматиҷи инами додарда бишавед. Ба 20 каналаш дастгирӣ мекунад. То на як камен монед тамом. Нагед обуна шидам, фақат саломай алейка ягонам хеле беҳтаринай хубай. худо ҳамавақт соз бошед. Шукрия лайф. хуш омадӣ. дӯстони азиз, як бори дига ҳама каса хуш омадед. касе нав омадай, хуш омадай. Мо дар инҷа тайёр кардем торт салат. Ваҳ ранги урусҳо чашмош кабуд будае. Худо умрша дароз кунад. Раҳмат. Барноматиҷи билетот чандиҳай, чанд сумай? Ина барноматиҷи ами канали ма биёед, ами шавҳари ма билетхаракай. Модари тоҷик. Ман шидагиам апаи Шаҳлода.
ҳодта апазакипитка айсар апазакрипитка айсар ина закрипитка ду марҳамат на видео прода бишавед дӯстои азиз касе нашида бишава як комментарий мона ҳатман мешавад она парӣ шуда мега хатича асал срочно салом солеҷон созӣ наметовӣ наменависӣ аҳа ана ка арӯста ёфтем асал марҳамат ку ҷавоботе солеҷон айсар закрипитка па закрипитка дам гос акадонда куҷоҳода да Москва да Россия агар дар онҷо бошӣ вохӯрдӣ ҳамиҷо апаш моро дастгирӣ кунед марҳамат шукрия силката бумон модари дурӯғгӯ ай ту чӣ фоида бо телум ай кор намона бо дурӯғгӯӣ карда мегардӣ пари хатича раҳмат барои дастгирид асал наметовӣ ку наменависима асал ман нашинохтам давай цап аҳа давай дугуноҳ ина арӯсиш омад марҳамат арӯси язнатон омад биқабеча касе прикола сар канда бардабатечи касе прикола сар накард дарав гапа дигаси набар арӯста ёфтем қапидем тамом дугуноҳ давай хоҳаро апо ина арӯсшо ёфтем асал бобдеи асал ҳо мешиноси ко ана подписатсия кардам навбати прикому омадай зезе хоҳарҷон ина арӯси язната ёфтем марҳамат биёр дугуноҳро ҳамаша иҷа биқипемша иҷа манам асал аҳа ина асал бойра асал мегӯя мара ҳе мегира асал о бой солеҷон мегӯфт додаро апо хоҳаро ина модари тоҷик зезе хоҳармон вай кор мекуна модари тоҷик ина як келини дигатон омад бо асал ном дошта бо солеҷон мегуфта ина биқаб ку ай кашталуш хай лайкамоне бухчон дизане лайкамон апаҷон ҳами силкаи канали мара ҳо тори болода монша беста ягон соатай минутай майли силкатамон бои қайшморомоно айна будай мемонумша ина закрепитка дум ина парира хоҳармона дастгирӣ кунед чӣ хаб мекунӣ солеҷон чӣ хаб мекунӣ марҳамат салом хатиҷа барнома рост мега модари дурӯғгӯ не ҳадаҳа кардестам ки ягон сум шава мерам оператсияма мегзаронам язна ахир оварди арӯса аки имшаб ай гӯшот дуд мебироя бача ту ки ҳастӣ бо бачаши асал буд бо бачаши пари шидум ку бушамада чо кади зезеҷон силкаи канал ма болода монен мондум бо удалит кади ку айсар мон ки набудай намон ина мемонам закрепит мекунам хоҳарҷон барнома 600 рубл мега модари тоҷикда лайк ма давно подписатсия шудам қаб лайка кати подпис раҳмат бухчон куҷо ку лайк нашидай ку видео клип раҳмат марҳамат якдигар соле не переживай тамом арӯси язнато нақапидем ина асал будай камтар шӯхӣ бад
хаб дурӯғгӯ иҷо ҷойи гап нестай. Аллоҳу меҳрубон ҳаматона нигаҳбон бошад доимо илоҳӣ омин ё раббил оламин. Раҳмат Хатича Свиток, хуш омадӣ апам. Камтар шӯхӣ бад апам. Фаҳмидам, медонам шӯхияй. Ма боварӣ дорам шавҳарам да медонам до дар барнома теҷи як канали шумо буд. Шумо омадедам хеле шӯхӣ кардед. Уже фаҳмидед историяро рафтед михел кардед. Раҳмат. Хатича Бону марам ҳастам шумода. Солима шӯхӣ кардам, асабӣ нашав. Ман худам фаҳмидам барнома теҷи. Ман медонам ягон бача ҳай прикол кардестай. Нами барнома теҷа буд, ман худам фаҳмидам. Принеси это даду кушать. Ягон бача прикол кардестай барнома теҷи. Ма комментария кати тамошову видео кадӣ шудум. Бис каналат кати мардак вори бишажду. Ма рости гап любой одамда класс мемонам. Баъд подписаться мешавам. Ба худо қасам. Раҳмат Хатича. Просто ҳамин хел кани одам ҷамъ мешавад. Рост гуфтӣ. Акаи Солеҳ кати апаҷонам хушбахт шавен. Я оилаи беҳтаринен шумо. Я оилаи беҳтаринен шумо. Чашми бад нагира. Рости гапа гӯ, ман ҳам ҳавасам омад. И хел оилада. То ҳамин рӯза шу кардани набудам. Анака оиладор мешавам. Акаи Солеҳ кати апаҷонам хушбахт шавед. Я оилаи беҳтарин шумо. Чашми бад нагира. Рости гапа гӯ, ман ҳам ҳавасам омад. И хеле оилада. То ҳамин рӯза шу кардани набудам. Анака оиладор мешавам. Пари бишам марам зангулаш кати бишамада. Ма бачаҳам. Фаҳмидам барнома теҷи. Хай фаҳмиди қасаласал када гап намезани ки мара асабӣ мекарди охе. Гап нест, кам шӯхӣ кунем созай. Ҳо, кам шӯхӣ кунем созай. Раҳмат хоҳарҷон. Барои гапҳои нағзат. Хушбахт шавӣ. Оиладор ша. Чӣ ба оиладор намешавӣ? Беҳтарин инсон ҳамун инсоне дар пеши Худованд ки шавҳар мекунад зан. Беҳтарин мард ҳамун марде ки зан мегирад. Гириб шудам ки ховара сарам мекафад. Ай дарди пешоним биним сӯзоқ мекунад. Ринзана мехӯрам. Терафлӣ ёрдам намекунад. Кани савед медодед мада дар шаҳри мусофирӣ. Гириб шудам. Шумо чӣ харидор доред ку ҳамин чиша бинависед ҳамин хоҳармон бихӯра. Гириб шидаги бдай. Мада шабои хуш. Ман рафтум. То пагаҳ. Худоҳофиз. Ҳамин хел эфируда бистуртар кунед. Хайр. Раҳмат Пари хоҳарҷон. Бо рӯзи бозор биё. Мо рӯзи чоршанбе рӯзи бозор эфир дорем ҳама вақт. Ҳамхеле эфирҳои дафъи дига ҳам савол тайёр мекунам, ҳам ягон чӣ мепазем барое ки бисёртарак суҳбат кунем, бо дӯстон ҳам суҳбат шавем. Хеле ҷолиб мешавад. Ҳаматон камент монед. Ҳамата сообщество мекунам. Ина барнома теҷа мега ҳаматон камент монед. Подписатсия кунед. Баъд ман ҳамата камент сообщество мемонам. Лафзи мардакӣ кати. Ина мардак ворӣ мегуфтай. Раҳмат додар. Ина мода подписатсия кади. Раҳмат. Терафло ринза мехӯрам. Чӣ хеле ки ёрдам накардестай. Ма ҳайрон ховар. Худо шифотия. Хатича Бону укол кунед хубтараш. Агар
рост мегӯяй неми уколи сефтриаксонай ку қатили дакаин агар дар пешат ягон кас боша ягон чӣ ҳамуро биги ай раг рӯй ку агар ай бухса битарсӣ махдум хондагӣ месестрагида ҳамӯ бисёр фоида мекуна. Ангидак спрей гирифтагиай барои гулӯнош месӯзона. Видеоклипро барнома теҷе гуфтестай будро да комментариямон баъди эфир медуром ҳатман бо 20 каналам дастгирӣ мекунам. Ан гап нест. ҳатман якдигарро дастгирӣ мекунанд. Хумон дастгирӣ накунем блогерои нав. Кӯҳнаҳо мора чӣ хел уколҷони апая бори дига бу. Сефтриаксон ёки не сефазалин бигиред. Сефазалин қатили дакаин. Сефазалин қатили дакаин мегиред. Баъд бисёри баъд ами хунук гирифтагӣ боша ӯ хунукиро мебурорад. Ами хел бикунед сефазалин қатили дакаин я саҳару бегаҳ бизанед укол. Грипп то дозаша нагира сар наметия. Ҳаматонда айма чӣ мерава? Рост мегӯӣ нами айхмон ҳеч намера. Я подпис я лайк я комментария ягон чӣ намера. Просто амуро гоҳ одам намекуна охе. Мондам комментария зангулаш тамошо видео катӣ шудам ина пар. Толк салом ман барноматиҷӣ қапен лайк кати подписик раҳмат. Кӣ мешава бо мешаванд ами касе нашидагия мешава барноматиҷӣ мада обуна нашуден ку Соня Шералиевна як комментария мон баъди ҳами эфир ҳатман медуроем меша бо 20 каналаш мешатона ба 20 канал ҳар яктата гуфт сабшества мекунам. Дар куҷоен Хатиҷабоно? Ман рагда укол мекунам ман медсестрагӣ хондагиам накунам. Шумо агар буфура дар раг накунед дар бухса бикунед. Дар бухсаам бикунӣ мешавора ҳеҷ гап надора. 5 грамм агар дар бухса каданӣ бошӣ 5 грамма бикаш бизан. Аммо дар рагам каданӣ боша агар ай бухса битарсӣ гоҳ одам ай бухса метарса гоҳ одам ай раг. Дар рагат рӯӣ ку агар боша медсестра сару бегаҳ фоида дора, фоидаи зур дора. Ё ки ай бухса бикӯ ҳеҷ гап надора. Хай бисёрашам хеле охо чӣ кор кунем додарай мо ами хеле ҳар рӯзе 5 та 10 та мегирезанд. Ӯ халида зиқ шидан дар кор нестай. Айна модари тоҷикам дар Москвай дар Россияй. Обуна мешава зида ҳамиҷай барои аму атве додай оли нашидай мешава. қимат 2500 қимат. Ай ӯ да ҳаму дорура биги укол ку ба ҳам ҳаму дорое ки инаи чӣ биги апа хоҳар мешӣ хоҳарҷон мешӣ чӣ биги бо бисиптол биги қати парастамол хӯрдан биги бисиптола 3 бор сара бед бега бихӯ якҷо якада. Салом аз барноматиҷӣ қаблайка кати подписчик раҳмат. Фарҳод раҳмат. Раҳмат ҷони ман худам мекунам винутри мишчни. Фаҳмо худат ки бикунем хеле эҳтиёт кӯ ки ман худам да як бор 2 бор 3 бор кардам. Одам бо ғайраташ намеша. Ман онҷо будам худам да кадагиам 1-2 бор. Ина лайк монам 60 шид. Аст участковый врач Занагруз
сиёе мега намекунам венада уколагане метум пулша. Ами халавхого уҷагиён намекунан охи барои мо. барнома бо дошта бошед силка монен мешам. мегум намери ака чуҷаҳоро кар мекунӣ. мардакҷон ва ё хӯрдан ҳамн салата тайёр кардам дар ҷош хӯрдан бо ина торти қиш хӯрдан о серан барои ҳамун гап зада шиштан. барои ҳамун гап зада шиштам. ҳам яка занг задестай кӣ боша? барои ҳамун қисм шумо чахчах карда шиштам. тоҷики хумон ами хоҳармам хондаги ҳамаам хондаги на кӯча ба кӯча ҳамаро укол карда мегаштем. ӯ ғарибӣ дахай ва ён намекунан охи то ҳаму бо вабше бо я натсияи дигара ӯ росо вабше намекунан. миллатчигӣ мекунан охи. як бори дигам ҳама каса хуш омадед дӯстои азиз. марҳамат ягон саволотон бошад савол додан бигиред. зиқ наша ҳаму чиро биги ҳаму дорои ҳамаи бисиптолай ҳамада фоидаи зур дора. бисиптола биги сета бухӯ саҳара бед 400акша биги 200акша не 400акша биги қати парастамол хӯрдан биги ҳама дарда фоида дора. иншолло ки соз мешавед. ҳаму уколам буку некем ҳаму укола 3 рӯз буку бисёр не 3 рӯз буку дарав фоидаша мебинӣ. ба ҳам агар ҳамуда оби ҷӯшомадаги лимона тарку ҷӯшомадаги ширгармда ҳамуроам бихӯрӣ хеле созай. ҳамуро отай ҳамуко бемаззаю хеле хушхӯр нестай ёне ки ҳаму хеле фоида дора. ховарҷон и смсо бомада дер омад номад иҷа кина ягон кас ёфтану кол кунад. уҷа қинай модари тоҷик рост мегӯед. ховарҷон рост мегӯӣ. саг қадр дора моне дорура мепурсӣ атакада мега бересеп наметавам. бисёршам халай не ки мо бисёрш бо ҳастан қирғизо метиҳанд. кадомеш ки продавец қирғизаи рус боша наметиҳад. ягон чи дига боша натсияи дига боша метиҳад. прости рисунки торт чӣ хел омад хушрӯ метобад. торт бамаззай торти бамаззай камхарҷу бамаззай. чанд рӯз шуд хӯрдум бисептоли 400 ховар. азор раҳмати калон. саломат бошӣ хатичабону ванада почата оби гарм да гир бишин. бо ма дидагиам да вана чӣ мекунанд. Да вана да тағора хай да тоҷикистон тағора да дидагиам вана да об андоз маргансоф бихаря ду чӣ андоз да ҳамун оби ҷӯш гармак да бишӣ ки бусӯзам почоди қайқа баъд чӣ ку ҳамхеле қайки бусӯза ҳамун фоидаи зур дора. чун ма да ҳамин ҷаём ягон ташкатим не то гап назананд я 2 минут пастар пушаймон мешаванд. ай то гап задагишон. хай охи шумо дигаед охи ма медонем шумо чӣ хел гап мезанед катишон. шумо ки медонед гаштагиед медонед қонуна баъд дод мезанед ва баъд дарав коршона мекунанд. модари тоҷик ман рӯз дар вана.
Не, хали Аделна, хали полни надуроам би почота будурор не хали то почота хариб то зонурам хали будуроам хали бумон палтинса пушони хали пухта гурпух мекунан ку хумон тоҷико чӣ мегим гурпух мегим ку ҳам хали бипечон хали ранги чӣ буринами арақ кини ай сара дар оғот буҷура мо ҳам созай бо мо ами бисёрам хали гириб шидем ам хали шидем сода кадикадум апаҷон мешидед сода кадикадум неми содара я 2 қошиқча содара да я 3 литр об андоз буҷӯшон ба ҳам оби ҷӯшомадагира биёр да ҳаму сарта да ҳаму касронкаи оби ҷӯшидагии сода бумон сабук мешӣ бахшиш апа мешидед ман номтона гирифта гап задам модари тоҷик ҳеҷ гап не дӯстони азиз хуш омадед як бори дигар ҳама рафт моам оста куличое ки касе буромада рафтагие мегирам видеора мекушам ховарҷон раҳмат бисептол чанд рӯза мехӯрам хулоса укол кунед сефтриаксон модари тоҷик дар куҷои худод ӯам дар Москваи ма Калужский Обнинск анами содаи гуфтагим агар фаҳмида боши апаҷон амурам бикӯ моам хеле беҳтарин эҳсос мешавад 3 рӯзам хеле бикӯ ҳам нами роҳи нафаса ҳуй мекунад ҳам бинира ҳуй мекунад сарат сабук мешавад нахӯрдам бисептололи чӣ я 7 рӯза бихӯ 7 рӯза бихӯ 7 рӯза бихӯ я саравид бега 21 таваи худаш 20 дора хаму 20 тара биги бихӯ ям я пачкаш 20 дора беҳтарин аём дору ҳама чида фоида дора Калуга боша Калугаи Москва хеле дурай ку мо як вақта Москва будем якум боре ки ман рафтам амакимшонай ман Москва рафтам амакимшонай Калуга омадам дар Калуга зиндагӣ мекардам хеле дурай 400 500 омада ауҷа то иҷара дурем 200 километр майли ҷони апа раҳмат барака ёбӣ муъмини ё раббил оламин раҳмат апаҷон худо шифои комил битатона омадан бигиред канали моро хабар гирифтан бигиред раҳмат барои дастгириётон худтона эҳтиёт кунед дар ғарибӣ қиинай қати фарзандотонед апаҷон вай охи хоҳар зезеҷон вай охи чӣ дора ку
кор мекунад, вайда қиина ёхи. Вай мепаза. Мондаи бадай барои муя медроя я лайк мемона. Ба фикру мудая ҳамуя дуромадагиш ҳама ҷо мера. Беҳтарин 18 сола духтарча дорам. Писарчам 13 сола. Ай духтари мо, ай бача духтартон, ай бачаи мо 1 сол калон будай, бачатон ай духтармон 1 сол калон будай. Беҳтарин. Я сол ай калониёи мо да калон будиян. худо умри дароз битешона. гражданин нест да пай хатича мега модари тоҷик. хеле чахчах кардем. раҳмат дӯстои азиз. модари тоҷик не рости гап. ҳеҷ гап надор охи гражданини уқа. накардам, пушаймон шудам. накардам, пушаймон шудам. аку мехоҳам кунам. шавари ман 18 сола ҳамуҷай накадак пушаймон шуд. 2 сол мекунам гуфт ки хадаводав кад нашид. кардум бо дертарак мекунам. видеоклипро кардум бо дертарак мекунам. видеоклипро буромада рафтаги ай додар. одами конкретни ёвум мекунам. одами конкретни. ҳоли падари ман кадестай ҳамуҷа да Калуга. минаи да пеша памшон қариб ҳамуҷа кадестай. насиб боша бикуна. мегира насиб боша инами майда ваъда кардагӣ анша моҳи майда бигира. ман метавонам ки бигирам через падарам. мо нав кадестем. ҳоли квотара харидестем. ранги ман 18 сол. 18 сол ҳамуҷа буд накада пушаймон шудаге. вақташда мега осон буд, аки сол қиин шуда мегам хеле пушаймонӣ кадестай. падари ман бигира насиб боша, ман метавонам бигирам. чӣ меган номи марам гузарондагиай. модари тоҷик чанд пулай квота? биё лали биё. лали биё. фақат сиделка кор карда гаштам. мекардам пушаймон шудам. майли оз метиҳад. гудакои мо бо тахрия бошад. кам кам мети 120. рост нагим. аму ҳар моҳа мети ба аму қамеша. хали як боро бити да назарат метова. хали кам кам бити ба наметова. қати фариза буд. қати шо қубил. ҳозир рости гап пастреникоя хелеш фан мекунанд. модари тоҷик бад тичени чанд қадр мегирӣ? рост чанд қадр ба метиҳанд тона шумода?
Анаке додари ман омадина. Просто маъруфа. Салом алайкум. Шом бахайр апаҷон. Раҳмат додарҷон. Хуш омадӣ. Моҳи марда гуфтагиян. Худо бутияни қариб омадай. Моҳи мард ҳам як моҳ ҳуш мондай. Кӯдакои мо бо торт гуфтан, бо торт додумшона. Мегӯм ку торта бинани чӣ намехӯрам, фақат торт мехӯрам. Нем хеле чақчақ иҷа чақчақ рафтестай. Солеҳ рафт чӣ? Ӯ ба фикри он партов шуд, буромад рафт. Ё ҳамҷода шиштагия ожин кадестай. Ассалому алайкум, братья и сестры. Помогите нашему маленькому брату. Зовут Нур Мухаммад. У нее болезнь белая кровь. Салом апаҷон, ҳама каса созен. Злой хирург. Ваалайкум басалом. Хуш омадӣ, злой хирург. Хатича ассалому алайкум апаҷон. Модари тоҷи худоҷон ба мақсад расӣ. Илоҳи омин ё раббил оламин. Ҳар каса худоҷон ба ҳами дами мусофирӣ ҳами меҳнат мекуна, меҳнаташ барбод нарава. Худо ҳамаро битам хеле ваъда кардам, вафо кунанд, дар ҷош битияншонанд. Мо ҳам тарафдорем мо. Шавад ака равем Тоҷикистон. Ёд кардам бачама. Очам 2 сол шид. Канали бачат кани апам. Во торт будай ку. Тортаям иҷа тортай. Ҳозина мемонам додарҷон. Канали бачама ҳози гирифта мемонам. Силкаша мемонам тона чӣ кунеча. Я дастгирӣ кунеча. қатиш як гап занед. Чақчақ кунеча қатиш. Русскиро хушрӯ медонед. Вай тоҷикиро хушрӯ намефаҳмад. Русиро будонед. Агар русӣ қатиш гап занед, вай ҳамин қамо кашол кадестемша. Ака мегем я роҳи осон шай. Ҳамин ютуб кор ку. Қиинӣ нестай. Ҳамин мегем. Иқад танбалӣ мекунам. Да я ёрдам ку. Ҳози ма киҷо кадамро намиём. Силкаша мепартомин ҳози гирифта. чӣ мекунам тона? Я дастгирӣ киша додарҷон. Эйна шавар мондай ку. То ма силкара копировать карда омадам. Раҳмат апай Хатиҷа, шумо низ. Модари тоҷик манам бачама ёд кардам. 2 сол шуд надидам. Вайя. Нема ҳамин ҷаён. Ина закрепит мекунам силкаи бачама. Марҳамат, касе шидаги нест. Соле тамошо кардим мошинора. Хатиҷа да Калуга кор ҳастай модари тоҷик. Чанд пулай рӯзи кори? Ки дурид қиин дури фарзандо фаративи меҳмон шавен шумоюм апаҷон. Ҳо бачама ай итариҳош оқиб нестам. Соле дур омадам фара. Кор ҳастам ман хонашин. Ҳар хела оликаш. Злой хирург. Мон кусилката. Ба дастгирӣ кунем та хеле мо дур омада наметонем. Парки зур. Чиёшон видеошон зура ё камтарак танбалӣ мекуна. Хеле агар танбалӣ накуна ми душанберо худат медонӣ ки чӣ хеле ҷой. Бубуроя ҳамун ғарибако да сиёмка карда бупардоя видеора ҳатман дастгирӣ мекунад. Фаҳмо модари тоҷик мега барнома теҷе ҳамура я дастгирӣ кунед ҳамурам. Ина иншолло мекуна дастгирӣ, подписатсия мекуна ба 20 каналаш. Инстаграмаш ҳаста ямула будроед общаться кунед қатиш.
دخترم قطی بچه منو ها ای راسیا بردم شونه میگه نه شوهرم ای راسیا وردگی شونه لیو راسیسکیان دوستانی عزیز رحمت برای دستگیریاتون برنامه تیجی подписаться шудам додар хатича светов мегад ҳа дар Россия хондагиам тоҷикиро намедонам апаҷон ссилкато намонед шумоам ку мая будуром канал дошта бошед шумо очашон манижа очашон манижа мега каменмон апаҷон шуморо каменмон мега барнома теҷе апаҷон интернети мо 250 сума буд якумам хеле намечаспид оли тарифша арзиш кардем 190 сумай намечаспа хушрӯй ранги интернетои Россия тариф кунам туф кунам ба тариф кунам бо начаспа сар накунам девонагириша ами хел дар Қурғон будем рости интернет наёфтем майла шози вай даче сарша шуштестай ванадай ма подписаться кадум айами ма медуроем ози чӣ мекунем бубуроя фарик мегумша комментария мемона пари ма кор машидам ай кор бирамадум хиёлам ки эфир тамом шида пари хоҳарҷон хушомадӣ ма клӯшта гирифта будам рафта будӣ ина клӯшта додам хаяку ҳама рафт ту мести ваҳ итор чизе дошт манижа ҳо чизе дошт тамом шид хеле нимаш тамом шид чизе дошт майла дӯстои азиз ман эфирам мекушам хая 4 минути дигам бестам 3 соати роҳ нашава мегӯм барои вай бикушам баъд 3 соат меша эфирмон раҳмат барои ҳамин 3 соате қитимон будед дӯстои азиз раҳмати калон барои омадагиотон корта шида боши беҳтарин пари кӯдакои ма уже болои сарам омадиян яташ барои телефон яташ барои очаш се духтаракам омадиян 3 соат чӣ намиҷа чақчақ дорем кӯдакоро овозашона наброрум ин акаш омад мебарашона дига овозашона
350 кадам. Фарара 350 кадам. Соато наздик шуда, як ҷо соатои моли 300 шидай нав. Ҷонкандем 300 шидай. Раҳмат дар барнома. Я 3 минути дига местам, ман эфира мекушам. Раҳмат барои дастгириётон. Аймо чотаяташ кам шуд уже. Пага бо сообществака ҳози мора тамом шава эфирмон ба вая сообществака мешад. Уҷа да дига ҷоам эфир будай барои аму дӯстои дигамон номада будиян. Раҳмат апаҷон. خیلی خرسند شدم قد شما گپ زدم. خیلی به همه زنهای مهربان. رحمت مادر توجیه خوش آمدی اپا جان. اینم هم موزینه یه منوتی دیگه مونده افیر میکشم. مایلش موزی میگم شم می نویستونه. واتساپ نداره؟ ایمو نداره واتساپ دب نویسه. رحمت برا تلا بته چجوره ها نصیب نه تلا میتیم شونه اوچه شونه میتیم شونه تمام میکشم موجه 3 ساعت شید اوزی نداشته باشی خیلی ایموز کچد میکنه ده برای که خدا میپای خطی چمانده شفا بتیه امو احتیاط که خطونه بسیار شمولاده نبروید امو جا شمولای در وایم پیشونی میزنه شمول مهمونی بیایی طرف های ما میگه مادر تاجیک مایلش دوستانی عزیز در پناه خدا باشید من افیر میکشم خدا نگهبانی همتون رحمت برای دستگیریاتون